Наврӯз ҷашни бостонии мардуми эронитабор, аз ҷумла тоҷикон аст, ки дар оғози фасли баҳор, ҳангоми баробаршавии шабу рӯз, дар оғӯши табиат бо тантана ҷашн гирифта мешавад. Чун анъана, дар доираи таҷлили Наврӯз бозиҳои бачагона ҳам барпо мегарданд. Аксари ин бозиҳо фақат хоси Наврӯз нестанд. Бегоҳӣ дар деҳот ва музофот пушти дарвозаҳо бозӣ кардани бачаҳо як падидаи маъмулӣ аст, аммо дар Наврӯз бозии бачагон шукӯҳи хос дорад. Шаҳри Истаравшан, қалъаи Муғ. Сайри наврӯзии бачагон ва наврасон одатан дар ин мавзеи бостонӣ мегузарад. Пеш аз сайр як гурӯҳ бачаҳо бо сарварии Ғайрат бодбарак месозанд. Бодбаракбозӣ, ки миёни бачаҳо бо номи лаклакпаронӣ ё лаклакбозӣ маъруф аст, бозии хеле қадима мебошад. Ин бозӣ дар байни бачагони шимоли Тоҷикистон бештар роиҷ аст. Лаклакпаронӣ ҳам қабл аз ин ки ин як ҷанбаи намоишӣ дорад ва ҳама онҳоро дида дар ҳаловат мешаванд, завқ мебаранд, решаҳои асотирӣ дорад, чунки дар фарҳанги мардуми тоҷик лаклак ин паррандаи хушфол ё некфол аст. Ин лаклакҳое ки паронда мешавад, бозӣ карда мешавад, яъне ҳамон бодбаракҳое ки ҳастанд, инҳо таҷассуми лаклакҳои табиат ҳастанд. Бо ба ҳаво парвоз додани онҳо, онҳо баҳорро як нав башорат медиҳанд, мужда медиҳанд ба атрофиён, ки омодагӣ гиред, ки баҳор омаду Наврӯз омад. Бо баланд шудани садои карнай сайри наврӯзии бачаҳо дар қалъаи Муғ оғоз меёбад. Ин ҷо барномаи омодашудае нест ва дар интихоби бозӣ бачаҳо озоданд, аммо чун анъана бачаҳо ва духтарон либоси озодаву рангин ба бар мекунанд, чунки либоси зебо пӯшидан ин суннати наврӯзист. Чилаку лоф бозиест, ки сабқат дорад. Ду гурӯҳ бозӣ мекунанд. Гурӯҳи чӯбро бояд дур партояд ва дигар гурӯҳ чӯби партофташударо ба нишон расонад. Гурӯҳе, ки чӯбро ба нишон расонида метавонад, ғолиб ҳисоб меёбад. Ва аз ҷиҳати дигар гирем, ин бозиҳо боз ҳам аз замони қадим ки анъана шуда омадаанд, дар қадим бо мақсадҳои гуногун ташкил мешуданд. Масалан, ҳамин бозии чиликбозӣ, ки ё ликбозӣ мегӯянд, ё чиликдангал мегӯянд, бо як чӯби ҳудуди 40-50 сантиметрӣ ва як чилики хурд, чӯбчаи хурд бозӣ мешавад. Ва тавре ки мутахассисон, муҳаққиқон инро қайд карданд, дар замонҳои пеш бачаҳо барои ин ки шамшербозиро аз худ кунанд, бештар бо ҳамин машқ мекарданд. Бозиҳои наврӯзӣ ду навъ мешаванд: бозиҳое, ки дар он сабқат аст, ва бозиҳое, ки мақсадашон танҳо фароғат мебошад. Унсури сабқат дар бозиҳое, ки бачаҳо иҷро мекунанд, бештар ҷой дорад. Бозиҳои духтарон бештар фароғат аст ва сабқати ҷиддӣ дар он ҷой надорад. Бозии дигар, ки дар айёми Наврӯз бештар ба назар мерасад, сангчилбозӣ, сангчабозӣ ё ҳапакбозӣ ном дорад. Ин бозиро духтарон бо се, панҷ ё ҳафт сангчаи якхела иҷро мекунанд. Шарти асосии бозӣ Дар як замон сангеро ба ҳаво партофтан ва аз замин сангчаҳои дигарро гирифтан аст. Дар сурати афтидани сангча ё таъхир барои бардоштани сангҳои дигар, бозингар бохт мекунад. Бандпарак имрӯзҳо аз маҳбубтарин бозиҳои духтарон аст. Бандпарак метавонад ин хоси халқҳои гуногун бошад, чунки аз болои банд ҷаҳидан дар ҳама ҷо буд. Аммо устод Айнӣ, ки дар ёддоштҳо ишора мекунанд, дар Бухоро масалан бандеро аз ду тараф ҷавонҳо дошта меистоданд ва дигарҳо аз дур давида омада аз болои он меҷаҳиданд. Инчунин аз шохаҳои дарахтон, аз маҷнунбед бурида ба худашон духтарҳо банд устувор соз мекунанд ва бо он бозӣ мекунанд. Ин як чизи танҳо омадаи имрӯз нест. Ҳангоми тамошо ин бозии шавқовар хеле осон менамояд, аммо иҷрои он аз духтарон маҳорати хос металабад. Тавре мо шоҳид гаштем, ҳар ҷо ки Наврӯз ҷашн гирифта мешуд, духтарон ҳатман бо шавқ бандпаракбозӣ мекарданд ва диққати атрофиёнро ҷалб менамуданд. Ғайрат бо бачаҳои дигар ҳанӯз ҳам бо ҷиддият бодбараксозӣ дорад. Тавре мо шоҳид шудем, бодбарак қоидаи махсуси сохтанро дорад, ки ин бачаҳо онро хуб медонанд. Лаклак ё бодбаракро аз коғази росткунҷашакл ва парахаҳои чӯб месозанд. Парахаҳоро аз чор тараф дар коғаз ба шакли диагонал мечаспонанд. Ду гӯшаи болои чӯбро ба шакли секунҷа дар маркази коғаз мебанданд. Аз ду гӯшаи чӯбҳои поён ба ресмонмато ё пахтаҳоро пайваст карда думи бодбаракро месозанд. Лаклакбозӣ бозии бачагона аст, ки аз бачаҳо чолокӣ, ҳунармандӣ ва сабру тоқатро металабад. Бачаҳое, ки дар сохтани лаклак ё бодбарак моҳиранд, соҳиби эҳтиром ҳам ҳастанд. Инро мо мушоҳида кардем. Гузашта аз ин, бачаҳои Истаравшан байни худ дар лаклаксозӣ ва ё лаклакпаронӣ сабқат доранд. Бодбаракро ҳангоми вазидани боди мусоид парвоз медиҳанд. Бачаҳо онро аз поин идора мекунанд ва баланд парвоз кардани бодбарак нишони ҳунармандии шахси лаклаксоз аст. Ин бозӣ аз нигоҳи агар равоншиносӣ бигирем, дар бачаҳо мустақилиятро эҷод мекунад, бачаҳоро ба ҳунармандӣ водор мекунад ва мояи ифтихорам мекунад. Худи ифтихор кардан дар анамо синну соли бачаҳо як даврае аст, ки онҳо шахсият месозанд ва тавассути анами ифтихор кардан онҳо як нав мавқеи иҷтимоии худро дар муқоиса бо он бачаҳои дигаре, ки аз ӯҳдаи онҳо дар намебароянд, як нав барои онҳо боис мешавад, ки мақоми онҳо андаке боло шавад. Хуб, лаклакҳое ки ба тариқи суннатӣ сохта мешаванд, онҳо ороиш камтар доштанд ва имрӯзҳо мо мебинем, ки хеле ороишҳо бештар дар он роҳ ёфтааст. Албатта, ин навоварӣ аст ва бояд гуфт, ки бозиҳои бачагона ҳам ҳамчун падидаи зиндаи ҷамъиятии фарҳангӣ ҳатман дар инкишоф ҳастанд, дар рушд ҳастанд. Ва нуктаи дигаре, ки бояд мо қайд кунем, ин бозӣ фақат хоси бачаҳоям нест. Ҷавонони сину соли гуногун ҳам ба тамошо меоянд, ба завқ ба онҳо кӯмак мекунанд, ҳатто барои хурдтаракон месозанд. Калонсолон ҳам ҳамчунин, чунки онҳо ҳам дар замони худ бача буданд, дар замони худ ба ҳавас бозӣ мекарданд ва имрӯз онҳо вақте ки кӯмак мерасонанд, вақте ки дастгирӣ мекунанд, ин чунин маъно дорад, ки онҳо тавассути ин рафтори худ анъанаи фарҳангиро, анъанаи иҷтимоиро идома мебахшанд. Онҳо анъанаро дастгирӣ мекунанд, то ки анъана аз байн наравад. Вақте ки мо ба ин наврӯзгоҳ омадем, бачаҳо байни худ дар бораи лаклаки азиме ҳарф мезаданд ва овардани онро интизор буданд. Ва инак бодбараки азим ҳам оварда шуд. Ин бодбаракро ҷавонон сохтаанд. Ҳоло онҳо байни худ машварат доранд, ки чӣ гуна бодбаракро парвоз диҳанд. Бодбараки азимро бояд чанд нафар аз поён идора кунанд, чунки шиддати бод сахт аст ва муқобили он истодагарӣ кардан кори саҳл нест. Дар ибтидои асри бист аз ҷониби мардумшиноси рус Андреев дар китоби ӯ «Тоҷикони водии Хуф» бо номи сурббозӣ ҳаст. Сурббозӣ айнан ҳамин ланкабозӣ аст ва ишора мешавад, ки аз байни мардуми Чин тавассути уйғурҳо ба мардуми Бадахшон роҳ ёфтааст дар асри 19. Аммо баъзе муҳаққиқон ба ин ақидаанд, ки чун ланкабозӣ аст, аз калимаи линг аст, ин бо линг бозӣ кардан аст. Баъзеҳо мегӯянд, аз калимаи ланг аст. Ҳанӯз касе ба исбот нарасондааст, ки ин хостгоҳи ин, баромадгоҳи ин куҷо аст ва кадом истилоҳ, масалан, қадимитар аст ва аслӣ аст. Аммо мо гуфта метавонем, ки дар байни мардуми тоҷик ин анъана тақрибан 2 аср инҷониб ҳаст ва ин анъанаи тоҷикӣ шудааст. Миёни бозиҳои ба бачаҳо хос дастхобонӣ хеле маъруф аст. Ин бозиест, ки бачаҳо қувва меозмоянд. Аксаран тамошобинони ин бозӣ ҳам бачаҳо ҳастанд. Ready, go! Стоп! Ғолибият насиби бародар. Довар ба онҳо қоидаи дурусти хобонидани дастро меомӯзад, то ки ҳангоми зӯрозмоӣ дастҳо зарб нахӯранд. Ready, go! Дастхобонӣ бозиест, ки сабқат дорад ва бештар хоси наврасону ҷавонон аст. Бозиҳои бачагона барои бачагони синну соли ҳудуди аз ҳамин 7-сола то 15-сола хеле ҳам муфид аст, чунки як даврае аст, ки онҳо шахсият месозанд, дар байни гурӯҳ мустақилиятро эҳсос мекунанд, дар даста ё дар тим бозӣ карданро меомӯзанд, ҳамдигарро дастгирӣ карданро меомӯзанд. Масалан, бозии бандкашӣ ҳамин тавр аст. Бозии гурӯҳӣ аст, ки ду даста шуда ҳама як мақсад доранд, ки дастаи мо пирӯз шавад. Яъне иттиҳоду ҳамдастию шарикиро дар байни бачагон эҷод мекунад ва ҳатман ин як сабқат аст, мардонагиро талаб мекунад, намоиш додани мардонагию ҷасоратро талаб мекунад. Бозии духтарона мо зиёд дорем, аммо он бозиҳое, ки дар айёми Наврӯз бозӣ мешавад, пеш аз ҳама ин арғунчаксаворӣ аст. Бозии арғунчак қоидаи муайян надорад, яъне ин ҷо сабқат нест. Арғунчаксаворӣ бештар саргармӣ асту шуғл аст. Албатта, барои духтарҳо калонсолон, падарон, бародарон арғамчинро дар шохҳои дарахт мебанданд, дарахтҳои баланду шохҳояш бузург. Ҳар ҷо ки арғунчакбозиро мушоҳида кардем, дар он ҷо ҳатман кокулбофӣ ҳам буд. Мӯи сар бофтан ин як нав иртибот мегирад, як нав шабоҳат аст ба анамун кокулакҳои дарахтон. Ва ҳатто анъанае ҳам буд, ки духтарон аз ин шохҳои дарахти маҷнунбед бурида барои худ як чанбарак месохтанд ва ба сарашон мегузоштанд ва номи инро калаколок мегуфтанд. Ин бозӣ ҷанбаҳои эътиқодию асотирӣ ҳам дорад. Дар гузашта ақоиди мардум чунин буд, ки вақте ки дар арғунчак арғунчак саворӣ кунед, агар гуноҳҳо мерезанд. Яъне пеш аз Наврӯз мардум кӯшиш мекунанд, ки гуноҳҳо ба тариқи гуногун рехта шаванд, яъне аз гуноҳҳо пок шаванд. Аз болои оташ меҷаҳиданд, ки оташ гуноҳҳоро сӯзонад, ва бод ҳам дар баробари чор унсур ҳамин хел як хусусияти пок кардан доштааст. Ва барои ҳамин пештар на танҳо духтарон, балки ҷавонзанҳо, арӯсҳо ҳамин гуна арғунчаксаворӣ мекарданд ва онҳо тавассути ин бовар мекарданд, эътиқод доштанд, ки гуноҳашон рехта мешавад. Бозии тухмҷанг бозии хеле қадима аст. Аз он давроне, ки инсонҳо мурғро ром карданд, мурғи ваҳширо ё тухмашро масалан истеъмол мекарданд, аз он замонҳо шурӯъ шудааст. Чунки ин зарурати табиӣ аст, ки тухме, ки масалан ҷӯшонида шуд, онро шикастан лозим меояд. Ва аз ҳамон оддитарин аз хонадонҳо шурӯъ шуда ин чиз ба як мусобиқа ё ба як бозӣ табдил ёфтааст. Ва аммо тухм дар айёми Наврӯз, дар ҷашни Наврӯз мавқеи хос дорад. Дар суфраи наврӯзӣ тухми мурғ мегузоранд. Тухм ин рамзи офариниш аст, баракату борварӣ аст, рамзи наслдиҳӣ аст. Албатта, бачаҳо аз он шарҳҳои асотирию эътиқодии онҳо бехабар ҳастанд. Барои онҳо ан ҳамун сабқат муҳим аст, саргармию шодию фараҳ муҳим аст. Ҷараҷон, биёр ҷанга кунем. Шикаст. Шикаст. Муҳаммад. Нашикаст. Зана. Тухми шикар мегирам. Ё ҷура тухми ҷанга. Биё. Аксар бозӣ як нав тақлид ба зиндагии калонсолон аст ва орзуи кӯдакон дар бозӣ таҷассум меёбад. Бозӣ модели зиндагии ояндаи бачаҳо ҳам ҳаст. Онҳо дар пеши худ барои ғолиб омадан мақсад мегузоранд ва барои амалӣ шудани мақсад талош мекунанд, ки ин аз манфиат холӣ нест. Тухми худа шикар. Ё ман. Шикаст тухма. Ой, ба, ма мезанам, охи ту фақат мезанӣ. Дар радифи рушди технология ва ба миён омадани бозиҳои компютерӣ, бозиҳои наврӯзии бачагон мавқеи худро аз даст медиҳад. Не ма. Гарчанде ки бозиҳои анъанавии наврӯзӣ бо бозиҳои навини технологӣ рақобат карда натавонанд ҳам, самимият ва табиӣ будани онҳоро бозиҳои замонавӣ надорад. Бозӣ кунем, якум чӣ мезанӣ? Ҷони бобо, ангуро пухтааст ниму ним хола. Аз мо ба шумо гирад чора. Аз мо ба шумо гирад. Дилхушиҳо ва бозиҳои наврӯзӣ баёнгари он ҳастанд, ки бачаҳо ҳам як ҷузъи табиатанд ва тавассути ин бозиҳо иртиботи онҳо бо табиат бештар мешавад. Дар оғӯши табиат бозӣ кардан, зебогии муҳит бачаҳоро ҳам тарбият медиҳад ва ҳам рӯҳбаланд месозад. Наврӯз муборак бод, Наврӯз муборак бод, ки дар хоки мо, Тоҷикистони мо, расид навбати давру даврони мо. Ба Наврӯз расидем, муборак баҳор, ба Наврӯз расидем, муборак баҳор, ба имрӯз расидем, муборак баҳор. Ина хушрӯй кун, анҷа як қават, анҷа як қават, анҷа ки бофта ина. Вазми ту дар ҳар анҷуман, хуш омадӣ Наврӯзи ман. Наврӯз шуду лолаи хушранг баромад. Бобо ба тамошои дафу чанг баромад. Мурғони ҳаво ҷумла бикарданд парвоз. Мурғи дили ман аз қафаси танг. Ҳангоми иҷрои ин бозиҳо ҳамоҳангии миёни бачаҳо ва табиат ба вуҷуд меояд. Ин хусусияти бисёр муҳими бозиҳои наврӯзӣ аст. Бозиҳои техникӣ бошанд, дар оғӯши табиат аҳамияти худро гум мекунанд. Ҳикмати бозиҳои наврӯзӣ ҳам дар ҳамин аст.